Я заехал в гостиницу «Памир Лаунж» и услышал краем уха то, что девушка-иностранка разговаривает на чистейшем таджикском языке. Это было очень удивительно, я не мог ее не заснять и вам не показать. Салам алейкум. Ассалому. Can you tell us from where you know this Tajik so well? In Tajik, please. Тоҷикӣ кати майнаш. Ман 2 сол дар Душанбе зиндагӣ кардам, кор кардам ва хай, якум сол камтарак мушкил буд, яки дуюм сол бо як оилаи тоҷикӣ аз Душанбе, ай Кӯлоб ва зиндагӣ кардам. Кати онҳо ҳар рӯз чакчак кардем, шиштем, чой хӯрдем, хай, зур шид. Тамом. Представляете, какой уровень таджикского языка? Удивительно. А дар Помир шумо чӣ кор кардастед дар инҷа? Тамошо мекунам, ҳама ҷо чизе зебо ҳаст. Хай, табиат нодира, одамон тинҷ ҳастанд. Хай, ҳар рӯз меоям, ҳар сол меоям ба шиш. Удивительные дела, вот так иностранные люди разговаривают на таджикском языке. Это